Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як информатсияи нава ба маълумоти муҳоҷирон мерасонем, баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Бо диққат бошед. Дар ҳаминҷа як чиза аввалан қайд карда мегзарам. Ман барои шумо як сюрпризи аҷоибот тайёр кардагиам. Нафарҳое ки мехоҳед моро дастгирӣ кунед ва соҳиби 40 дона падарка бошед, комментарияро бинед, як номери WhatsApp закрепит кардагиай. Дар ҳамон номери WhatsApp бидроен салом бинависонед. Информатсияи пурраш барои шумо меравад. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: Федератсияи Русия барои муҳоҷирони меҳнатӣ маҳдудиятҳои нав ҷорӣ карданӣ мебошад. Вазорати меҳнати Русия лоиҳаи наверо пешниҳод намудааст, ки мувофиқи он дар чанд соҳа кор кардани муҳоҷирони меҳнатӣ манъ карда мешавад. Яъне ки Вазорати меҳнати Федератсияи Русия як лоиҳаи нав пешниҳод намудааст, ки дар баробари пешниҳод намудан ва қабул гардидани ин қонуни нав дар чандин бахшҳо кору фаъолият кардани шаҳрвандони хориҷӣ манъ карда мешавад. ҳадаф аз ин иқдом ба гуфти муаллифони лоиҳа ҳимояи манфиатҳои сокинони маҳаллӣ мебошад. Дар ин бора расонаҳои Федератсияи Русия хабар доданд. Вазорати меҳнат лоиҳаи наверо нашр намудааст, ки кор кардани шаҳрвандони хориҷиро дар баъзе соҳаҳои иқтисодиёт манъ мекунад. Лоиҳае ки Вазорати меҳнати Русия пешниҳод кардааст, аз ду қисм иборат мебошад: ба танзим даровардани меҳнат дар Федератсияи Русия ва танзими меҳнат дар минтақаҳои алоҳидаи кишвар. Дар қисмати умумифедералии Вазорати меҳнати Русия пешниҳод кардааст, ки то 1 январи соли 2025 кор кардани муҳоҷирони меҳнатӣ дар соҳаи савдо ва фурӯши доруворӣ, яъне ки аптекаҳо ба пуррагӣ манъ карда шавад. То 1 январи соли 2025 бояд ки ин лоиҳаи пешниҳодкарда қонунӣ қабул шава ва ба имзо бираса ва дар бозорҳо кору фаъолият кардан, яъне ки ба савдо машғул шудани муҳоҷирони корира манъ мекунанд ва аз ҷумла муҳоҷироне ки дар дорухонаҳо кору фаъолият мекунанд. Мисол дар аптекаҳо ба ҳайси савдогар кор мекунанд. Дар ин бахшҳоро ҳам гуфтанд ки кори муҳоҷирон манъ карда шавад ва маҳдудиятҳо ворид шавад. Ва инчунин пешниҳод шудааст, ки шумораи муҳоҷирони меҳнатӣ дар соҳаи нақлиёт ва мусофиркашонӣ набояд аз 24% зиёд бошад. Муҳоҷироне ки кору фаъолият мекунанд, ба ҳайси ронанда мусофиркашонӣ мекунанд дар Федератсияи Русия, гуфтанд ки шумораи ана ҳамин муҳоҷирон низ аз 24% бояд ки зиёд набошад. ин танҳо ҳозирашда як лоиҳа мебошад ва чандин пешниҳодҳое ки кору фаъолият бояд манъ карда шавад ҳамин чиз мебошад ва гуфта мешавад ки ин лоиҳа бояд ки то 1 январи соли 2025 қабул карда шавад. ин бод як мавзӯи нав ба маълумоти шумо расонидем. Акнун саволҳои шуморо хонда ҷавоб мегардонем. Дар ҳаминҷа як нафара барои шумо тавсия метиҳем ки бо нархи арзон шуморо ба границаи Қазоқистон мебарад. Бихоҳен аз шаҳри Москва ва бихоҳен аз шаҳри Питер ба границаи Қазоқистон. Рақамҳош дар рӯи экран меброяд. Занг бизанед, ҳатман аз номи ма гап занед. Нархи арзон қатӣ аз дари хонатон граница мебарад. Абдусалом нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. Оиди мобилизатсия мефаҳмондем ва оиди загранпаспорти российский ҳамин доштанаш ҳатмӣ мебошад ё ин ки не? Дар мавзӯи мобилизатсия ҳозирашда ягон хабари нав нестае ки мо дар бораш гап занем ва дар бораи доштани загранпаспорти российский бале, нафарҳое ки двойной гражданин мебошанд ҳатмия доштани загранпаспорти российскийшон барои аз Россия берун биромадан бе заграни российский намемонанд. Муслим нависондай: ассалому алайкум ака. Аз Тоҷикистон чихел Москва равам мошин қатӣ. Ягон номер бошам мон ака. Мутаассифона дар ин самт мо ягон номер надорем ва ягон одам қатӣ ҳам ҳамкорӣ намекунем. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака. Чихел фаҳмем ки патенти мо дар база ҳаст пешакӣ раҳмат. Оиди проверка кардани патентҳо ҳозирашда мо ягон каса ба шумо тавсия дода наметонем. Мудаммад нависондай: ҳамин гапҳои ҳамин ягон маъне надорад. Изо намекашида бошад. Ба худо 45 секунди ҳаётум ҳайф шид дар ҳамин. Агар ки ҳайф шида бошад, барои чӣ медрои тамошо мекунӣ? Ман баъзе шумода ҳайрон мешам. Вақте ки мавзӯъҳои мо, видеоҳои мо намефоратон, тамошо накунем. Тамошо кардан маҷбурӣ нестед. Ва дар инҷа ҳастанд нафарҳое ки тамошо мекунанд, мисол як чизи дар корӣ ба худшонам мегирану боз дастгириро мекунанд болои. Як каси дигар нависондаи паспорти хориҷӣ. 1 соли ров намондай муҳлаташ.
патент гирифта метавонам. Яъне патенти шумо яксолаи муҳлаташ агар ки 1 сол муҳлат мондагӣ бошад бале метавонед. Агар аз 1 сол камтар бошад аллакай намешавад. Як каси дигар навишонда ассалому алайкум. 30 число омадам. Чанд вақт дорам патент споридам. вақте ки шумо вориди Россия мешен, регистратсияро ки дастрас карден, баъд регистратсияро гирифтан, дар умум дар муддати 1 моҳ бояд ки ҳам регистратсия ва ҳам патенти шумо аллакай дастрас шидагӣ бошад. Абдураҳмонов нависондай. Ассалому алайкум. Экзамен тамом шуда бошад. Гирифтан мешавад? Мегӯянд ҳозир гирифтан қариб ки намешавад. Чира дар назар дорӣ бародари азиз? Вақте ки экзамен аз донистани забони русӣ споридагӣ бошӣ, мисол ҳамун сертификата дар назар дошта бошӣ, бале мешавад вақте ки сертификат гирифта бошӣ. Табар нависондай. Ассалому алайкум. Административни нарушения дар кадом қоидавайронкуниҳо дохил мешавад? ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ҳамун картае ки дар метроҳо мисол дохил мешавад, карта намезанед, ҳамин административӣ мешавад. ё ки штрафҳои гаи административӣ мешавад, як қисматаш. Як кас нависондай, ака як бор дар бораи хизмати алтернативӣ гап зан. Чанд сумаи ҳозир давлатиш? Нафарое ки мехоҳанд хизмати алтернативӣ кунанд, 54 000 сомон пардохт мекунед ва як моҳ хизмат мекунед. шумо вақте ки мерен барои хизмати алтернативӣ муроҷиат мекунед, агар ки шуморо номнавис ки кардан, қабул кардан, баъдан ба шумо иҷозат метиҳанд ки мисол дар суратҳисоби амонатбонк пула пардохт кунед. шумо аз пеши худтон пул пардохт кардан наметавонед ва аз пеши худтон рафта як моҳ хизмат кардан наметавонед. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.